Ҳамин кӯҳи хоки сафеде ки мебинед, дӯстои азиз, дар ҳамин кӯҳи сафед, хоки сафед сохта шудааст ҳамин иншооте ки ҳеҷ кас аз калонсолое ки пурсидем, ба мо ҷавоби аниқ надоданд, ки кадом сол ва ба кадом хотир сохта шудагиай. Шояд ки дар дохили ҳамин чилхуно гирг, рӯба, ҷайра, умуман ҳайвонои ваҳшӣ бошад. Мерем. Ба озира бигирем, коридори главный ш. Ози комнатҳо тақсим мешаванд. Мерем, якҷоя мебинем. Наметарсӣ, ки яке дар дарунаш ягон, дарунаш дар ягон ҳайвони ваҳшӣ боша, Ҳамид? Инаҷа ҷои чӣ дора, хета бера мекунем, меброя мера. Худо хоста боша, ина ҳамроҳи бачаҳо медроем, ба дохилша мерем, ҳаракат мекунем тарафи дарун. Хоб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Агар ки ҷуку ҷундорӣ ки инсон ба чашмаш намебина бошен, мо ба шумо кор надорем. Баро. Фонарик надорам, мара фонарик гарафти. Нести чи? Фонарик ката даста. Як хунаи гада иҷа, иҷа як хуна. Дар иҷа дасти рост як хона, дар иҷа ду хона, дар иҷа чиё, ҷайра, шил. Ахир дарафтагӣ, даромадагӣ, ё пара, ё пара, бориш рафта намешавад. Иҷош чапа шидагиан. Чапа шидагӣ не, иҷа чапа шидагӣ нест, ака. Ахир шай. Иҷада ҷайра эча кандагиай ку, хока баровардагиай. Дигош маҳкам шида. Инаи хунои и ахирун маҳкаманд. И ахираш ҳам иҷа боша, ба мефаҳмидагит не, а просто маҳкам шида. Не, маҳкам шидаги, ано прямой дабин ҷайра эча кандагиай, хока ба иҷара баровардааст. Бел вардан. Бози мумкин ае ки инаи ба ҳисоби ҷайра рафтагӣ, свежий, инаи поворот додагиай, уна хатш маълум ай. Тарафи дасти рост. О, тарафи дасти рост инамисида дурумадагиай. Ҳамиҷа зиндагонӣ мекардастана. Ай, фақат ки камтар хок рехтагиая, агар не, биё зиндагӣ кунӣ. Мешавад. Қоида бе хунук нест даруни ҳамиҷа? Ҳам хунук нест, ҳам тенҷай. Ҳам тенҷай. Трух-прух. Не овози мошина, не овози, чӣ мега, бензопила, овози ҳичи нест. Ӯ тараф маҳкам будааст, ӯ тараф маҳкам будааст. Иҷа дига охир рафта намешавад ки. Паст ка хинта ком даруна рӯшанӣ ка наметавонӣ чи? Ин айда комната ига. Хок пур шидаги. Хок пур шидаги. Мумкин ҷайра дар онҷа бошад. И чӣ нест, так ҷайра. Нест. Не, ёр, гарени калуна. Ба худо. Ба худо. Кума фонарик калуна. Ини ой, бе баҷара, биё. Маку. Ёганаш да бошад. Иҷа мумкин ае ки пақанаҳо зиндагӣ кунанд. Пақанаҳо шунавидагӣ? Хурдҷуса. Ова. Ашки, иҷа кӣ медурмам доста? Хеле даруни ҳамун чӣ хелай? Нормально. Не ки мумкин ае ки бино айба ин бирава. Чапа шава. О. Инаҷа полный кафидааст, ҷудо шудааст. Ҳаминҷа айҷа ҷудо шудагӣ ай. Перегородка шун камтарак деволои ғавз кардагиан, ҳеҷ гап нест. Соз шпаклёвка кагӣ нест. Чӣ фикр дорӣ, ки ҳамиё ба кадом хотир сохтагӣ бошад? Ида як китоб мо хонда будам, амхели сумч мегӯянд. Сумч? Сумч, о, сумч, хадм нами обычный сумч мегӯянд. Вақте ки қабилаеш ки ё ки ҳамун гурӯҳе ки шӯриш мевардошт, мегирехтанд, меоманд ҷои одам ногузар, ҳама хел ҷоҳо соз мекарданд, зиндагӣ мекарданд. Дар он видеои аввалина ҳар кас ҳар хел навишт, ки ира ҳамин ҷанговарҳои давраи ахир соз кардагиянд. Солҳои тахмин гуфтанд, ки давраи Иттиҳоди Шӯравӣ армияи сирх омадан ба ҳамин ҷо. Агар ки ӯ давро мешид, ҳамин мардум бисёр иҷара мардуми ҳамин зинда буда мусофиди ҳозира ягон чиз мегуфтанд. Не ки ҳар қадар пурсидем, мо пурсидем, рости гап, ҳеҷ кас таърих ҳамиҷара нав ки ба кадом хотир бошад. Биё. Шодмон намеоем ҳаминҷа зиндагӣ кунем? Меом, ҳоло меом. Меоем, а? Чанд та ҳисоб кунем? Дута, чорта, шашта. Иҷада шашта. Калидорда шашта. Ӯ ахираш чӣ мегӯям? Уҷа маҳкам шидаги, хока бировардааст, маҳкам шидааст. Шояд давом дошта бошад. Да ҳамун камера ҳаста, ки ҳамун последниш номаълум даши ҳаст, ҳами хел не ки иҷара ҷайраву рубаву кандагӣ хок бировардагиан, дигар маълумоти муфассал нест дастшида. Ки чанд қадарай хона, чанд ҳуҷра дорад? Ҳуҷраҳо муайян нест. Шашта уҷа. Инаиш калон аёл бинаш. Мо дохили як ҳуҷра, як утоқе шидем, ки дар байни 6, 7, 8, 9, 10, 11 чандта буд? Шашта упарада буд. Якта буд. Даҳта. Нӯҳта. Ин нӯҳумш буда? Даҳумшай. Ё нӯҳум ё даҳум ҳуҷрае, ки дар байни дигаро ай ҳамада калонтариншай. Тахминан бараш 1.5 зиёдтар ҳамиш ва дарозиш се ҳаст, 3 метр. Озод мешавад, ки дар дохили утоқ бишинӣ, хоб биравӣ, фақат ки росто озод гашта намешавад. Байнда сорхун партоиду тарафа такя кунӣ бишинӣ. Дар байнда мешавад. Меҳмонхонааш бигӯем мешавад. Ҳиҷраи меҳмонӣ. Меҳмонхона. Ин агар ки шумо шунавида бошен, Спитамен ҳамин Искандари Мақдуниро чандин соло мебурумаду зарба мезад, гум мешид. Мебурумаду зарба мезад, гум мешид. Лашкараша тормор мекард, гум мешид, намеёфтанаш. Айкшо аму дакшо зиндагӣ мекард дастан. Шоядам хеле ҷода. Озод метунӣ ки ҳаминҷа кӯпачата партӣ хоб кунӣ. Дар инҷа дар солҳои ахир дигар дӯстои азиз ҳеҷ кас зиндагӣ накардааст, намекунад, ба ғайр аз ҳайвонои адир. Як чиза хотиррасон кунем, ки кадаме ки побег куна, ага ина инҷа да бия, ага то пусиданаша беста ҳеҷ ки намедонад. Ами ягон кас ҳайнамун даин дар ами тило-тило пошуд, бигӯ дигар дуюм бор гасини ами як ғиҷак мегирӣ ё ки ҳам думрава. Думрава. Инҷа хубиш ҳамиае, ки налог намеспорӣ то дарахта ёфтана, дарахта ёфтан. Инҷада мумкин ки налогаш вазнинтар шава баъд, барое ки комнатош бисёри баданд. Пуштат на як чизи қапат бизана, шодмонӣ. Ҳам қапат аст. Шашта уҷа, дута иҷа, ҳашта, 9, 10, 11. 11-таш алон ҳамин комнатҳо, ҳамин чилхуно 11-таш дар ҳолати хубае. Дигарош ӯ тараф ҷайра ин маъқулаш нашидааст, ин намуди дизайн ҷайра бахча ба усули худаш сохтааст. Анаиш майдай. Детский, а? Детский комната. Каноч задия. О, на самом деле каноч кандагия. Пули. Вале бо поинтар дан я? Бо шуда. Поинтар да уҷа чи наҷа замрӯи чака намиде. Бибин якта камера кунам. Чӣ хел бидаст шуд мо? Ҷои зур будаст не. Ба зиндагира чӣ хела? Фақат як трансформатор меёри сахт мекунӣ. Ё ки трансформатор сахт кунӣ, свет нест, всё равно. Як панели афтобӣ меёрӣ, зиндагӣ мекунӣ. Чӣ хела ҳамид? Гарми зура, ина. Гарма, а? Оли поин дама аст. Инҷа қатёзи мехамбем. Мехамбем уном поини кандада. Ягун нағалти. Навзанашона ҷудо кабошанд. О. Уҷа ҷои мумкин ки посгоҳшон будааст, ҷое ки уҷа тамошо мекарданд. Инҷа мумкин пост бошад. Чи иҷа? О чиян сихшун кайсоита? Не, чиёи занбуран. Хонаи занбур. Юра, ба чӣ кадани пари? Ко? Нишон. Занбурро мехӯранд. Сахт занбур ясар гӯзанбур. Занбур ясар нест, занбур. Дӯстои азиз, ҳами кӯи хокие ки ҳаст, дар дохили ҳами чилхуно ҷойгир шудагиай. Як чизаш иҷа мара ҷолиби диққат ай ки дар ҳар як ҳами кафи кӯҳо хонаи занбурай. Хел занбур хона кардагиай. Сабабаш дар чӣ боша намедонам. Ҳам гаштагиай, ҳам ҷои чеддай. Ҷои чашмнора аст. Чашмнора. Ами канда ними нами хуно гаштагиай. Чапа шидагиай. Нимиш гаштагиай. Мумкин мо ай нимаш зиёд чизша дида бошем ба чишм. Маълум ай. Ӯ ай ҷо ина ҳами канда чапа шидааст. Чапа шиданаш маълум ай. Лағжидааст, ба поин рафтааст. Ба ҳамон хотир ҳуҷраҳо ё комнатҳои камаш мондагиай. Ҳисоб кардем 13 та. 13 таша мо ҳисоб кардем. Боқи дигараш ё зери хок шудагиай, ё ки чапа шидагиай. Чандин калонсолоро пурсидем мо, мусафидора. Ҳеҷ кас маълумоти бигем дақиқ надорад. Мегӯяд ки мо гудак будем, чилхунои сари намак мегуфтанд. Ҳам қадар мегӯянд, тамом. Дигар ҳеҷ кас маълумот мо надорад. майда будем, мегуфтанд ки мерем ба бачаи улу дар чилхунукҳои сари намак ҳалашт. Ба бачаи улу. Ҳамин хел дӯстои азиз, ҳамин буд навори мо. Мо ваъда кардем, гуфтем то охирша мерем. Охираш дигар чапа шудагиай, валангор шудагиай. Худи шумо ҳам дидин. Иншоалло ки боз агар ҷое биёвем, ҳамин хел ҳайратангез боша, ҷое боша ки аз давраҳои қадим боша, барои шумо навор мекунем. Худо нигаҳбонтун боша.